салом алейкум ҳамҷоёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 1 майи соли 2024 мебошад. рӯзоро бинед чӣ қадари дарафта истодааст ва ман қарор дорам дар назди буттаи ток. имрӯз 1-3 рӯз пайдарҳам боронҳои шадид буд, 4 рӯз ҳатто, ва албатта ин боронҳо ба заминҳо фоида овардаанд, лекин ба дарахт зарар. ба дарахт бисёр касалиҳоро, замбурӯғҳоашро бедор мекунанд, об метиҳанд, яъне ғизо метиҳанд, ин борон бедор мекунад. як ҳамин касалиҳо дар касали дар навдаи ток аст ва ин касалии антрагноз мебошад. мана ин касалии антрагноз. ин касали нав шурӯъ шуд. ман канда аз наздик нишон диҳам. ин ба касали нав шурӯъ шуд, чунки мана бороно тамом шуд. ин он қадар касал нест. токҳои ман ҳамаш тоза озода ҳастанд, лекин касалсавияш сар шуд. мо бояд чӣ кор кунем? инро табобат кунем, пешгирӣ кунем, намонем да ки ҳамин касалӣ давом диҳад. антрагноз мегӯянд инро. инро бо чӣ табобат мекунем? бо фоликур. рида милам мешавад, фоликурам мешавад. мо фоликур ҳозир мегирем, мо чунки фоликур дорем ва боз ягон маводи зидди ҳашарот илова мекунем ва токҳоямонро мешӯем. на танҳо токҳоямонро, маводи мо ки зидди касалӣ аст, ана ғалтид, зидди касалӣ аст ва зидди ҳашарот аст. ҳама чиз, зардолуро мезанам, анҷирро мезанам, себро мезанам, бо ҳама фоликуру, бо моспилан ё ки камфидор. ана баъд 1 ҳафта 2 ҳафта пас аллакай фоликур неу импак мезанам ё скор мезанам. ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам чӣ хел истифода барои фоликур ва дигар маводро. ҳамдиёрони азиз, мо амборро дидем, фоликур ёфтем. ин фоликури дубликат аст, хитоӣ аст. инро зиёдтар мезанем. агар фоликури шумо оригинал бошад, сингента ширкати европоӣ 3 грамм меандозад, лекин инро мо 10 грамм дар 10 литр об ва инро 3 грамм дар 10 литр об, инро 10 грамм. зарфи мо 20 грамм аст, барои ҳамин мо 20 грамм меандозем, 20 миллилитр. ҳамин даҳанаки ҳавай 5 миллиграмм мебарад. 4 та қуш кунед, 4 та ба ҳавай резед. 1 та, 2 та, 3 та, 1 ти дигар, 4 та. тамом, даҳанашро маҳкам кунед. боз мо мана инҷа бисёр маводҳо дорем. канфидор, зидди ҳашарот, ҳоли маҳкам аст. дорем вертимектин, инашам мешавад. ин 4-9%, инашам мешавад. инаш вертимос, инашам мешавад. инаш энжиозет, инашам мешавад. ҳаку мо ҳаминро истифода барем. мо моспилан доим истифода мебарем. имрӯз моспилан истифода намебарем. ҳамино кӯҳнашро истодаанд, ҳаминро истифода барем. ҳаминро ҳам дар 20 литр 20 грамм 4 та партоед. аввал омехта кунед. вай рехтагии фоликурамонро омехта мекунем. омехта кардем. акун 4 та аз энжио мерезем. ман такрор мекунам. энжио, камфидор, нурелде, моспилан, месенжер, хулас дорои ки муқобили ҳашарот бошад. бо дути дига андозед. ин энжио буд. тамом шуд. не ҳамашро резед. тамошо бошад. мана мо ҳамашро рехтем. инро пури об кун, обгардон мекунем. мана мо доруро рехтем. мана мо энжиоро рехтем. доруи зидди ҳашаротро рехтем ва омехта мекунем. мана мо омехта кардем. акун гирифта ба зарф мерезем. гирифта зарфта резед. зарфи мо қувваи барқӣ аст. кисан ракшак будааст. кисан ракшак аппарати нағз будааст. таҷҳизоти нағз будааст. мо обро рехтем, пур нашуд. ин зарфи мо 20 литр аст ку. мо
موادها رو وابسته به 20 لیتر ریختیم. این 18 لیتر رساندگی در تنه شو. یکی پر کنید 20 لیتر میشه. ما پر میکنیم و در تنه این طرفش رساندگی 20 لیتر اگر پر کنید. ما با آب تازه آوردیم و ظرف رو پر میکنیم. ظرفی ما پر شد، دهنش رو محکم کرده میبریم دورو میزنیم. خیلی ما انگورمون رو میشویم برگویش رو مغز کرده شو. خیلی خلاص گپ هم دیاران عزیز، انگورایتون رو هم میخواد دورو کنید. در پناه خدا باشید، احتیاط کنید دورو برای شما بیاید. همه از طرف شمال ایستادگیم و روی ما نمیزند. در پناه خدا باشید.